салом бинандагони хабартиҷӣ. Зоирин тоҷик, ки Арабистони Саудӣ вурудашонро ба қаламраваш иҷоза надод, рӯзи 1 март ба ватан бармегарданд. Афшини Муқим, сухангӯи Кумитаи динии Тоҷикистон, дар суҳбат гуфт: чиптаҳои Зоирин омода аст ва бояд субҳи якшанбе ба ватан баргарданд. Номбурда гуфт, аммо агар то рӯзи якшанбе Арабистон барои вуруд иҷоза диҳад, ба умра мераванд, зеро ҳама ҳуҷҷатҳояшон дуруст буда, раводиди умраро низ доранд. Агар то рӯзи якшанбе Арабистони Саудӣ иҷоза надиҳад, бармегарданд, изҳор дошт сухангӯи Кумитаи дин. Ба иттилои Афшини Муқим, 48 зоири тоҷик тавассути ширкати сайёҳӣ Ормон рӯзи 25 феврал ба Дубай парвоз доштанд ва аз он ҷо бо мебоист ба Арабистон мерафтанд. Ахиран Вазорати корҳои хориҷии Арабистони Саудӣ 26 феврал барои пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус вуруди шаҳрвандони хориҷиро ба қаламраваш манъ кард. Гуфта мешавад, ин қарор барои ҳама афроде, ки нияти адои ҳаҷҷи умра ва зиёрати масҷиди Паёмбарро доранд, низ дахл дорад. Ба иттилои манбаъ, шароити будубоши зоирин ҳоло аз сӯи ширкат таъмин аст. Ба гуфтаи Афшини Муқим, қарори Арабистони Саудӣ ба тамоми кишварҳои мусулмонишин дахл дорад ва ҳоло як гурӯҳи зоирини кишвар дар ин кишвар ҳастанд, ки бояд ҳафтаи дигар ба ватан баргарданд. ин буд, дӯстони азиз, видеои имрӯзаи мо. Чӣ хеле ки мебинем, мардуми мо ин қадар пули калонро сарф карданд, ҷамъ карданд. Намедонам, гӯяшон аз онҳо сол ҷамъ карданд ё моҳ ҷамъ карданд, вале пули калонро сарф карда рафтанд ба ин Арабистони Саудӣ. Фикри ман ҳамин аст, ки онҳо беҳуда сарф карданд пула. Вай пулҳоро бояд дар ҳамон Тоҷикистон ягон бизнес мекушоданд, ҳамон хуб буд, ки ҳолиам аз Арабистон баргашта бо нони қоқ хӯрдан фоидааш нест вабше. Дуюмаш, вирус нигоҳ намекунад шаҳрвандои ки да куҷо. Вирус паҳн мешавад. Дар Арабистон ҳам паҳн мешавад, дар Катар ҳам, дар Дубай ҳам, дар ҳама ҷо мешавад. онҳо фикр мекунанд, мо агар роҳ надиҳем, вирус намедарояд. Не, ин тавр нест. ҳатман нависед.